9 сар буқои Абердин ангусте ки аз давлати Доғистон омадагааст. Ҳамин оригиналаш. Ин буқора медонистагиҳо медонанд, ба фикрам ки ҳама медонанд ино. Чӣ хел буқоянд, чӣ хел фоизи зур метиҳад. Тоза пародаи гӯшти оригинал. Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Хуш омадем ба канали мо. Имрӯз мо омадагием ноҳияи Вахш. Кадом деҳаи оҷе? Деҳаи Нуробод. бародаро буқои ангуст будааст. Аз 320 кило сар мешавад вазнашон то 400 килора. 400 ам мегзарад? То 400 килора ҳаст. Ай 320 кило сар мешавад бародаро. буқо барои бастан, барои наслгирӣ амона. Тоза ангуст 320-350 таи 400 меравад бародаро. хоб наора яктаи лайка монда то охир тамошо кунем бародаро. ҳозир мо ҳамаи маълумотоша гап мезанем. ӯҷаам весоша гап задем. хоб харидоро боша муроҷиат кардан мегирен. рақамҳоро дар рӯи экран мемонем. хӯрдан саломатиш ҳама тарафаш 100% иншолла. хӯрдан саломатиш ҳамаш 100%. хоб карантин гузаштагия укол пукол ҳама чизиш кардагия бародаро. нашод саломатиш хӯрданаш бо дили пур гирифта рафтан мегирем. хоб омада диданаш савдош бемалол. сини солшон чанд қаина инора? 1 сола 2 моҳа 1 сола. бародаро касоне ки ангус пурсида буданд мана марҳамат кунед. ангустои тоза инҳоро фақат гирифта тарбият карданд дар кор. суҳай мекунем. рагардиёша мебинем. қайқафошам чӯ анаи бо сабуктар будааст. бародаро ино поча савдо ҳам мешавад. килобаркашам вазни зиндаам. каседа чӣ хел маъқул бошад. хоб нархошонам мегем ҳозир. буқо ҳамагӣ 9 сарам бародаро. мана наи кушодидан бировардем. тамошо кунед. рагардиёша дигараш ҳам видео дарозтарам боша хушро сёмка кунем ки ҳама бибинанд. корпусаш, дарозиш, паҳмиш. ҳадбор не бар. касоне ки мепурсен ки ина гармиҳои хумонда тоқат мекунад намекунад. бародаро ай моҳи апрел ҳамиҷа дай бародаро 100%. ҳами моло дар Африка шидаю дар иҷа намешавад. 100% мешавад бародаро. фақат ҳами нигаҳ мекунед. тамом. ҳами нигаҳ одами нигаҳ намекардагида моли местӣ ҳам тоқат намекунад. фақат ҳами мегиред тарбият мекунед. акун мефаҳмидагиҳо мефаҳманд. ҳамиҷа қатор бестан қафошон тамошо кунед. беҳад фоизи зур метиҳад. инҳоро фарқ мекунед. рагардиёш бародаро 100% моло. анаиш бо вообще зур буда. анаи эркачаш. хоб бародаро гапа бисёр накарда ҳозир нархоша гап мезанем. нархошон чӣ хел ки гуфтем поча савдо ҳам ҳаст, килобаркашам ҳаст. поча савдо 24 гуфтия оҷи? поча савдо 24 000 сомониян. муомила дорад, даставка дорад. муомилаи хуб. савдош бемалол аст. савдо кардан мегирем бародаро. хоб килобаркаш бошад вазни зинда 60 сомония. 60 сомонӣ вазни зиндаш бо муомила дорад бародаро. ҳами гуфтагиша бароварда наметиҳед. дар комментарий ҳарчи нанависед. буқои ангус ино якум сорта барои гӯшт, направленияи гӯшта якум сорта. ира медонистагиҳо медонанд. ягон таъриф дар кор нест. якта ба якта нишон бутум шумода.
60 сомони кило баркаш муомила дорад, доставка дорад. Поча савдо бошад 24000 бо муомила кардан мегирем. Биёен ай пеш бибинен, савдо кунем, бигирем барем бародарон. Ана ҳамиш ганда маҳбул шуд мода. Беҳад зур буда ями. ана ҳам хеле шароит ма. Боло навес, исо бо плашадка дорад. ҳамин чида ховай бародаро 100%. Ягон хеле шароитҳои алоҳидагии ғайриоддӣ дар кор нест. ҳамин шамоли табиӣ то бухӯра шид ҷошта. 100% мешавад. бисёр кас мепурсанд барои ки ҳамин моло мешаванд, намешаванд, ҷои мода мегӯянд. 100% мешаванд бародаро. ай Доғистон омадага, Доғистон ҳам аку он қадар ҷои вай нест. қариб ки ранги бо давои худ монай. қариб ки усу камтар савқинтар аю. Ики ҷада 100% ай. Дилтон пур бошад нашуд. гармида тоқат куништа. ана ай хӯрокҳошон. комбикорм, сабуз. хоб уҷа ана намак парфтаги ай. хоб уҷа охураста алаф пресс парфтаги ай бародаро. бе малолам хеле бони кардан мегирем. хоб беҳад хушрӯйнеки. ана иҷа охурдеста инуш. Метарсида ай одам. Мерам мегирезам. Мана бародаро. айда зиёд чӣ дар кора. бо хоб беҳад базеб. خریدارا باشه مراجعت میکنیم برادرها. رقم‌ها رو در اکران میمونیم. تلفن واتساپ هست. سروغه ناحیه وخش ولایت ختلان. خب دهه نورآباد گفته نه؟ دهه نورآباد. نه. خریدارا مرحمت. سوداش به منالای کسی امکانیت داره آماده ببینین ای پیش. با تلفن هم زکاس کنین به منالای دستافکه کرده میتید. و دیلی پور برادرها. ангуси тоза пурсидагиёда роҳӣ кунем. ҳамин чанд кас занг зада пурсида буд. ва ҳам бародарони чорупарварда видеоро роҳӣ кунед. касе видеоро то охирша то ҳамиҷаро тамошо кард. хоб дар комментарӣ рақами 18 бинависен. чанд кас то охир тамошо кардагиша бифаҳмем. иншоалло наворҳои зур ҳоли айпеш аст. хоб саломат бошем бародаро. харидоро ҳатман аз номи канали мо муроҷиат кунед. муомилаи хуб карда арзон карда метиҳад бародаро.